салом тамошобинони азиз, барномаи иттилооти вақтро бо муҳимтарин хабаргузоришу аз телевизиони Душанбе манзури шумо мегардонем. дар оғоз мутаваҷҷеҳ бошед ба сархати хабарҳо. сафари кории пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҷумҳурии Қирғизистон ҷиҳати иштирок дар ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти дастаҷамъии созмони аҳномаи амнияти дастаҷамъӣ. хуруҷи бемориҳои мавсимӣ миёни кӯдакон дар фасли зимистон. волидайн барои пешгирӣ кадом корҳоро бояд анҷом диҳанд? сарфакарона истифода бурдани нерӯи барқ яке аз мавзӯъҳои муҳими ҳаёти иқтисодию иҷтимоии кишвар. сокинон низ бояд фарҳанги баланди истифодаи онро нишон диҳанд. фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи даъват намудани ҷаласаи якуми якҷояи Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум. мутобиқи моддаи 52 Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва моддаи 9 Қонуни Конститутсионии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон фармон медиҳам. ҷаласаи якуми якҷояи Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати ҳафтум 16 декабри соли 2025 соати 10 дар шаҳри Душанбе даъват карда шавад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 26 ноябри соли 2025. 26 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ ба шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон, сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ, вазири мудофиа, котиби шӯрои амнияти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. 26 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ вориди шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон шуданд. 26 ноябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо мақсади иштирок дар ҷаласаи навбатии шӯрои амнияти дастҷамъии созмони аҳномаи амнияти дастҷамъӣ вориди шаҳри Бишкеки ҷумҳурии Қирғизистон шуданд. дар фурудгоҳи байналмилалии шаҳри Бишкек сарвари давлати Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро сарвазири ҷумҳурии Қирғизистон Адилбек Касималиев ва дигар намояндагони воломақоми ин кишвар истиқбол гирифтанд. ҳамчунин ба хотири пазироии самимии меҳмони олимақом президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби аҳли ҳунари кишвари дӯст барномаи дилнишини фарҳангӣ пешкаш карда шуд. Show!
ҳамасола дар тоҷикистон аз 25 ноябр то 10 декабр маъракаи иттилоотии 16 рӯзи мубориза алайҳи хушунати гендерӣ гузаронида мешавад. Дар ин замина дар доираи нақшаи кории мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе чорабинӣ таҳти унвони оила бидуни зӯроварӣ баргузор гардид. гузориш дар ин хусус. бо иштироки раиси кумитаи корбозанон ва оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва муовини раиси шаҳри Душанбе дар боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Абулқосим Фирдавсӣ чорабинии фарҳангӣ таҳти унвони оила бидуни зӯроварӣ дар доираи амалиёти байналмилалии 16 рӯзи мубориза алайҳи зӯроварии гендерӣ баргузор гардид. баромадкунандагон зимни суханронии худ изҳор доштанд, ки мушкилоти зӯроварӣ дар оила яке аз масъалаҳои мубрами ҷомеаи ҷаҳонӣ дониста мешавад. мутаассифона хушунат имрӯз ба масъалае табдил ёфтааст, ки қисмате аз хонаводаҳоро фаро гирифта яке аз сабабҳои аз ҳам пош хӯрдани оилаҳо гардидааст. дар чорабинӣ ҳамчунин роҳбарияти муассисаи давлатии маркази худшиносии бонувон дар шаҳри Душанбе, раёсати корбозанон ва оилаи шаҳри Душанбе, масъулини шуъба ва бахшҳои корбозанон ва оила дар ноҳияҳои пойтахт, мутахассисони соҳа ва дигар масъулин иштирок доштанд. мақсад аз ин чорабиниҳо иттилоотони бештари мардум, алахусус ҷавонони кишвар, оиди пешгирии зӯроварӣ, оиди бунёди оилаи солим, оиди бархурдор шудан аз ҳуқуқҳои худ дар оила, дар ҷомеа, дар мактаб, дар донишгоҳ ва ӯҳдадориҳое ки бояд мо ҳамарӯза риоя кунем. ва самти дуюм, мо ба ҳар нафаре ки дар шаҳри Душанбе ба муассисаи мо бевосита ё тавассути телефони боварӣ муроҷиат мекунад, ёрии ҳуқуқӣ, ёрии равонӣ, ёрии тиббӣ ройгон мерасонем. бисёртар кӯшиш мекунем ки шаҳрвандоне ки воқеан аллакай баъди барҳам хӯрдани оила ё баъди аллакай таъсиррасонии ҳамон хушунатҳои тӯлоние ки баъзеҳо ҳатто нафароне ҳастанд ки солҳои дароз таҳти хушунат қарор доранд, хеле дер муроҷиат мекунанд. мо дар самти иттилоотини мардум чораҳоро бештар мекунем. зӯроварӣ дар оила кирдори паҳншуда ва хавфноке дар муҳити оилавӣ ба шумор меравад, ки ҳуқуқу озодиҳои аъзои дигари оиларо дағалона вайрон менамояд. ин падидаи номатлуб дар бисёр мавридҳо ба барҳамхӯрии оилаҳо ва худкушии ҷабрдидагон оварда мерасонад. яке аз сабабҳои зиёд гардидани теъдоди ҷудошавии оилаҳои ҷавон дар ҷумҳурӣ тайёр намудани ҷавондухтарон ба оиладорӣ аст. аз ин рӯ беҳтар аст агар падару модарон пеш аз оиладор намудани фарзандон онҳоро аз тамоми нозукиҳои оиладорӣ бохабар намуда ба ҳаёти мустақилона омода намоянд, таъкид намуданд маърузачон. таронаи дилам эй гулшанам, таровати дилам ҷону танам, барои ту бодо фидо. дар идома барномаи рангини консерти пешниҳоди иштирокшон шуд. яке аз масъалаҳое ки ҳанӯз ҳам хеле муҳим ва ҳалталаб боқӣ мондааст, ин такмил додани механизмҳои танзими мубориза ва пешгирии зӯроварӣ дар оила, ислоҳи рафтори шахсоне ки содиркунандаи зӯроварӣ дар оила мебошанд ва дар ин самт тақвиятбахшани фаъолияти он ташкилоту муассисаҳое ки дар ин самт фаъолият мекунанд ба ҳисоб меравад. бенеруи барқ фаъолияти корхонаҳо, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ ва дигар бахшҳои муҳими ҷомеа ғайриимкон аст. аз ин рӯ таъминоти устувору мунтазами он яке аз афзалиятҳои асосии давлат ба ҳисоб меравад. дар бархе маврид сокинон ва субъектҳои соҳибкорию хоҷагидорӣ ғайриқонунӣ аз нерӯи барқ истифода менамоянд, ки он ба рушди иқтисоди миллӣ таъсир мерасонад. шарҳи ҳамкоронамон бо пайгирии ҳамин мавзӯъ. имрӯз масъалаи сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ яке аз мавзӯъҳои муҳими ҳаёти иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба шумор меравад. таври масъулони соҳаи энергетика таъкид мекунанд, талабот ба нерӯи барқ сол ба сол меафзояд, дар ҳоле ки имкониятҳои тавлиди он бахусус дар фасли сармо маҳдуд мегардад. мутаҳрики асосии истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон ин нерӯгоҳҳои барқи обӣ мебошанд. дар давраи зимистон сатҳи оби дарёҳо паст шуда, ҳаҷми истеҳсоли нерӯ коҳиш меёбад. бо вуҷуди он ки иқтидорҳои бузург сохта шуданд ва сохтмони объектҳои нав идома дорад, дар фасли сармо таъминоти шабакаҳо таҳти фишори баланд қарор мегирад. истифодаи таҷҳизоти барқӣ дар як вақт дар хонаҳо, корхонаҳо ва дигар иншоот низ таъсири ҷиддӣ мерасонад. масъулон таъкид мекунанд, ки сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ танҳо талаботи масъулӣ нест, балки вазифаи шаҳрвандӣ ва эҳтиром ба манфиатҳои умумӣ мебошад. дар фасли сармо ҳар як хонаводаро зарур аст, ки аз асбобҳои камасраф истифода бурда таҷҳизоти нолозимро хомӯш кунанд ва баҳри пешгирӣ аз сербории нерӯи барқ саҳмгузор бошанд. ҳангоми фаъолият намудан дар филиали мазкур мо гузарондани таҳлилҳо ва инчунин баъд аз тағйири лоиҳаворӣ намудан ба кодекси ҷинояти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ дар самти баъзе тағйири лоиҳаҳо ворид шуда, мо ҳангоми
گذراندن فرماندهی‌ها با اهالی هر یک گروه کاری تشکیل نموده با مشتریان اوید تغییر بها با آنها صحبت نمودیم و بعضی از آنها فکر عقاید را اوید کدکس مذکور پیشنهاد نمودن و ما همه آنها رو شنیده با آنها هر یک سمت کدکس مذکور رو با آنها فهمانده با آنها گفته شد که از این پس اوید به قاعده های استفاده بری در قوه برق باید با دقت باشند. маврид ба зикр аст ки барои роҳ надодан ба ҳолатҳои ғайриқонунии истифодаи нерӯи барқ низоми биллингӣ татбиқ шудааст. низоми биллингӣ ба муштарӣ имкон медиҳад ки нишондодҳои пардохти гузашта ва ҳар 1 киловаттсоат нерӯи барқи ҳисобшударо бо нишон додани яке аз ин рамзҳо дар мисоли суроға ҳисоби шахсии муштарӣ, рақами телефони мобилӣ, инчунин рамзҳои махсусе ки аз тарафи муштарӣ интихоб мешавад нишон диҳад. ҳама намуди маълумотҳо оиди пардохт дар базаи маълумотдиҳии низоми биллинг беназар дошти он ки қувваи барқ хомӯш мегардад ва ҳисобкунак аз кор мебарояд нигоҳдорӣ карда шуда ҳифз карда мешаванд. ба гуфтаи коршиносон бо анҷоми корҳои барқарорсозӣ навсозии хатҳои интиқоли барқ ва афзоиши иқтидорҳои нав ва сол ба сол беҳтар мешавад. аз ҳама истифодабарандагон эҳтиромона хоҳиш менамоем ки дар фасли сармо аз истифода будани дастгоҳҳои худкор ва дастгоҳҳои ғайристандартӣ ки барои қувваи барқро ғайримақсадон истифода мебаранд худкорӣ намоянд. ҳамчунин дар фасли сармо қувваи нерӯи барқро сарфакорона истифода баранд. ҳамчунин аз ҳама истифодабарандагон хоҳиш менамоем ки маблағи барқе ки ба тариқи смс паёмак моҳонае ки ирсол мешавад сари вақт пардохт намоянд. айни ҳол дар филиали шабакаҳои тақсимоти барқ дар шаҳри душанбе гузариш ба низоми нави биллингӣ ба роҳ монда шудааст. яке аз умилҳои хуб ва манфиатбахше ки ин низом ба мо медиҳад ин сари вақт масрафи барқи истифода бурдаи муштариро ҳисобӣ кардан ва сари вақт муштариро огоҳ намудан оиди масрафи барқи моҳонааш. ҳамчунин назорати дурусти барқи истифодашуда чӣ дар изгоҳҳои трансформаторӣ чӣ дар чашмакҳо ва зеристгоҳҳо мебошад ва иҷро намудани нақшаи ҷамъоварӣ имконият медиҳад. аммо то он замон ҳамкории муштараки мардум ва сохторҳои масъул омили асосии таъмини устувории шабакаҳои энергетикӣ боқӣ мемонад. ҷои таъкид аст ки ҳар сокини кишвар бояд нерӯи барқро сарфакорона истифода намояд, зеро ғайриқонунӣ истифода намудани барқ минбаъд дар кишвари мо ҷиноят ҳисобида шуда ҷавобгарии ҷиноиро дар пай дорад ки ҳадди ниҳоии он маҳрум намудан аз озодӣ ба муддати 10 сол аст. дар литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри душанбе ҳамоиш дар мавзӯи нақши маориф дар тарбияи насли ваҳдатсоз доир гардид. гузориши ҳамкорони мо. чорабинӣ бо иштироки раиси кумитаи иҷроияи ҳаракати ваҳдати миллӣ ва эҳёи тоҷикистон, кормандони дастгоҳи марказӣ, роҳбарият ва хонандагони литсеи рақами 3 барои хонандагони болаёқати шаҳри душанбе гузаронида шуд. зимни баромади масъулин гуфта шуд ки маориф дар ташаккули насли ваҳдатсоз нақши беназир дорад. он ба ҷавонон илм, ҷаҳонбинии дуруст, ахлоқи нек ва муҳаббат ба ватанро меомӯзад. насли босавод ва худшинос ҳамеша кафили сулҳу субот ва ваҳдати миллӣ мебошад. маориф ҳамчун пояи асосии рушди ҷомеа ва омили муҳими ташаккули шахсияти инсон нақши калон дорад. дар замони муосир ки ҷаҳони пуртазод ва пуртағйир аст, таъмини ваҳдати миллӣ ва тарбияи насли ваҳдатсоз яке аз вазифаҳои калидии низоми маориф ба ҳисоб меравад. тавассути маориф насли нав бо таърих, фарҳанг, арзишҳо ва қаҳрамонони миллат шинос мешавад. ҳамин худшиносӣ ба ҷавонон қувваи маънавӣ медиҳад то худро ҳамчун фарзанди як миллат эҳсос кунанд ва барои ҳифзи ваҳдат талош варзанд. инчунин қайд карда шуд ки яке аз муҳимтарин роҳҳои расидан ба ин ҳадаф рушди маориф ва баландбардоштани маърифати ҷомеа мебошад. маориф на танҳо ба инсон дониш меомӯзонад, балки ҷаҳонбинии дуруст, ахлоқи нек, эҳтироми арзишҳои миллӣ ва ҳисси ватандӯстро ташаккул медиҳад. аз ин рӯ нақши маориф дар тарбияи насли ваҳдатсоз бениҳоят бузург аст. маориф нерӯи бузург аст ки метавонад ҷомеаро ба роҳи рушд, пешрафт, сулҳ ва ваҳдат ҳидоят кунад. тавассути маориф дар ҷавонон худшиносии миллӣ, ҳисси ватандӯстӣ, ахлоқи ҳамида ва ҷаҳонбинии солим ташаккул меёбад. насли босавод ва тарбиядида иқтидори асосии давлат буда кафили суботи сиёсӣ ва ваҳдати миллӣ мебошад. бо ин сабаб тақвияти соҳаи маориф ва баландбардоштани сифати таълим яке аз муҳимтарин омилҳои тарбияи насли ваҳдатсоз ба шумор меравад.
با ابتکار ریاست تندرستی شهر دوشنبه در یک جایگی با مؤسسه دولتی مرکز شهری نارکولوژی در مؤسسه دولتی مجمع تندرستی استقلال اوید به نتیجه گیری مرحله اول عملی سازی استراتژی ملی اوید به نظارت مواد نشه‌آور در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2030 در شهر دوشنبه جلسه کاری دایر گردید. گزارش نوبتی فراگیری همین موضوع است. در جلسه کاری اوید به نتیجه گیری مرحله اول عملی سازی استراتژی ملی اوید به نظارت مواد نشه‌آور در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2025 در شهر دوشنبه که در مؤسسه دولتی مجمع تندرستی استقلال دایر گردید، مسئولین اگنتی نظارت مواد نشه‌آور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان، مرکز ملی مانیتورینگ و پیشگیری نشه‌مندی، وزارت تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جمهوری تاجیکستان، ریاست تندرستی شهر دوشنبه، مؤسسه دولتی مرکز شهری نارکولوژی، راهبران و طبیبان مرکزهای سلامتی شهری پایتخت اشتراک و سخنرانی نمودند. وضع نشه‌مندی در شهر دوشنبه و نتیجه‌های عملی‌گردانی چاره‌بینی‌های مرحله اول استراتژی، نتیجه‌های مبارزه بر ضد معاملات غیرقانونی موادهای نشه‌آور و ماده‌های پسیخوتروپی در شهر دوشنبه در چارچوب عملی‌گردانی مرحله اول استراتژی، سندهای معیاری حقوقی تنظیم کننده معاملات مواد نشه‌دار و پسیخوتروپی، معرفی نقشه چاره‌بینی‌های عملی‌گردانی مرحله دوم استراتژی برای سالهای 2026-2030 در شهر دوشنبه از موضوعهایی بودند که مورد بررسی همه‌جانبه قرار گرفتند. حاضران ضمن برآمدهای خود اظهار نمودند که در دوران صاحب استقلال گردیدن جمهوری تاجیکستان تا به امروز در کشور ما چاره‌بینی‌های مهم مجموعی و مشخص در سمت پیشگیری نشه‌مندی و گردش غیرقانونی مواد نشه‌دار، کاهش دادن عاقبت‌های طبی و اجتماعی این عمل‌های نامطلوب عملی گردیدند. در این دوره 3 برنامه دولتی و 2 استراتژی قبول گردیده است. جهت عملی‌گردانی مرحله اولی استراتژی مذکور چاره‌بینی‌های سری‌وقتی به راه مانده شده، عامل‌های تاثیررساننده در سمت بالوروی سطح نشه‌مندی دریافت و ارزیابی کرده شده، عمل‌های نامطلوب نشه‌جلبی و نشه‌مندی، عاقبت‌های طبی و اجتماعی آنها به مراتب کاهش داده شدند. رهبریت ریاست تندرستی شهر دوشنبه تمام دستاوردها را در این سمت ثمره سیاست خیرتمندانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان می‌دانند. در نتیجه چاره‌بینی‌های مجموعی مشخص طی سال‌های اخیر تعداد بیماران نشه‌مند زیاده از 30% کاهش یافته، تعداد استفاده برندگان مواد نشه‌دار توسط سوزندارو در بین آنها تا 59.7% و در این زمینه سرایت‌یابی از بیماری‌های ونمو توسط سوزندارو کم گردیدند. همزمان بار اول با قیدگیری بیماران نشه‌مند و فوت از زهرآلودشوی کم گردیدند که این نشاندادی با اعتماد کاهش سوء استعمال مواد نشه‌دار در بین اهالی میباشد. امروزها فعالیت ساختار نارکولوژی ریاست تندرستی شهر دوشنبه با در نظر داشت تطبیق مرحله دومی استراتژی ملی اوید به نظارت مواد نشه‌آور در جمهوری تاجیکستان برای سالهای 2021-2030 و مرحله دومی استراتژی در سالهای 2026-2030 به راه مانده شده، اوید به تطبیق اجرای استراتژی مذکور تمام مؤسسه‌های پیشگیری و طبابتی زیرساختار ریاست در این جهت کار و فعالیت می‌نمایند و در همه مؤسسه‌های زیرساختار نقشه داخلی مؤسسه‌ها دایر به استراتژی مذکور به راه مانده می‌شود. با فرارسی فصل تیرمای پرغناوت و زرین یک قطار بیماری‌های موسمی خروج می‌کنند که هم کلانسالان و هم خردسالان را ناراحت می‌سازند. طبیبان بر آن عقیده‌اند که هر یک شخص باید پیش از همه به استواری مسئولیت دقت دهد تا که به بیماری‌ها گرفتار نشود. گزارش نوبتی برنامه به همین موضوع بخشیده شده است. با فرارسی فصل زمستان افزایش بیماری‌های سرایتی مخصوصاً در بین کودکان زیاد به نظر می رسند. طبیبان بیشتر درباره ناتوانی بدن در وابستگی از مسئولیت و بلند برداشتن آن حرف می زنند. هر یک شخص می تواند سطح محافظت بدن خود را و اهل عائله‌اش را از بیماری‌های گوناگون در صورت رعایت کردن یکچند قاعده و توصیه‌های متخصصان افزایش دهد. وابسته به مسئولیت کودکان و بلند برداشتن آن، پیشگیری بیماری‌های سرایتی کودکانه و حفظ آنها در فصل تیر ماه و زمستان و مصلحت‌های طبیبان گوش دادن از منفیت خالی نیست. خیلی به همگان معلوم است این زمان ماه آخری فصل تیر ماه حکمرانی میکند در جمهوری تاجیکستان و سرشوی فصل زمستان میباشد. در این فصل بسیارتر کودکان نورسان با بیماری‌های سرایت شدید راه‌های نفات گرفتار میشوند.
از این یاد ما از همه پدر مادران احترام خواهش میکنیم که وقتی صبحگاهان فرزندان خود را با باغچه یا که با مکتب‌ها گسیل میکنن با دل نهار روانه کنند. بعدا با آنها پیوسته از نوشاکی‌های گرم از خوراک‌های گرم استفاده برند. بعدا از لباس‌های موسمی استفاده برند و وقتی که نشانه‌ها که در کودکان که نورسان اگر پیدا شد در حال با طبیبان منطقه‌ای که به طبیبان اولوی مراجعت کنند طبق توصیه طبیبان تا بعد را به راه گذارند. маълум аст ки масъуният ки зери мафҳуми иммунитет ба ҳамагон маълум аст барои мӯътадил фаъолият намудани бадан аҳамияти калон дорад ва ӯ қобилияти худмуҳофизавии баданро аз ангезандаҳои бемориҳои сироятӣ бактерияҳо вирусҳо занбӯруғҳои хурди сироятпазир паразитҳо ифода мекунад. фаъолнокии иммунитет бевосита ба фаслҳои сол вобастагӣ дорад. бинобар ин як қатор бемориҳои шадиди роҳҳои нафас дар охири мавсими тирамоҳ ва дар аввали зимистон бештар ба қайд гирифта мешаванд. дар навбати аввал ин ба сардшавии ҳаво вобастагӣ дорад ва мутобиқи фасли сол бояд либос пӯшид. ҳамчунин ба сару либоси кӯдакон низ аҳамият додан хеле зарур аст. ба иттилои мутахассисон сабаби дигари бештар ба қайд гирифтани бемориҳои вирусии роҳҳои нафас ва дар ин фаслҳои сол норасоии витаминҳои С, Е, Д гурӯҳи Б, микроаломатҳо селен, рӯҳ, цинк, оҳан ва ғайра ба шумор меравад ки онҳо дар ташаккулёбии фаъолнокии иммунитет мавқеи калон доранд ва ҳангоми истеъмоли пайвастаи меваҷот ва сабзавот организмро бо ин микроаломатҳо таъмин намудан мумкин аст. фасли тирамоҳ ҳаст. мо метавонем ки пайваста аз меваи сабзавоти тару тоза ки дар бозорҳо ҳаст пайваста бо ҳавои хона мутобиқ намуда баъдан истифода намоем. аз инчунин мо метавонем ки вақти кӯдаконро ба мактаб гусел кунем ба онҳо обҳои гарм дода равон кунем. баъдан вақте ки аз кӯдакону наврасон хоҳиш карда мешавад ки дар кӯчаҳо аз ҳамон хӯрокҳои тезтайёр ва аз ҳамон нӯшокии хунуке ки дар кӯчаҳо ба савдо гузошта шудааст аз онҳо истифода набаранд то ки яке аз сабабҳои пайдошавии ҳамин бемориҳои сироят шадиди роҳи нафас ҳаминҳо мебошад ё ки оби хунук ё ки меваи сабзавоти хунук ё ки дар ҳавои хунук бо либосҳои тунук вақте ки ба кӯча бибаранд онҳо албатта ки ба ҳамин бемориҳо гирифтор мешаванд. дар 4 фасли сол меваи сабзавот ба таври фаровон ҳаст. кӯдакон метавонанд аз ҳамин меваи сабзавотҳо ба таври фаровон истеъмол намоянд ва баҳри пешгирии бемории мавсимӣ мусоидат мекунад. инчунин истеъмоли хӯрокҳои дорои витамину минералҳо аз манфиат холӣ набуда ба системаи муҳофизати табиии бадан барои мубориза бо сироятҳо ва бемориҳо ёрӣ мерасонад. аз ин рӯ бо роҳи истеъмоли хӯрокҳое ки иммунитетро мустаҳкам мекунанд ба системаи муҳофизати табиии бадан ёрӣ расонидан хеле муфид аст. аз 28 то 30 ноябр дар шаҳри Абу-Даби, Амурати Муттаҳидаи Араб, мусобиқаи навбатии сайри ҷаҳонии ҷудо Абу-Даби Гранд Слам 2025 баргузор мешавад. дар мусобиқа 387 ҷудокор аз 57 кишвари ҷаҳон ширкат меварзанд. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 9 паҳлавон намояндагӣ мекунанд. Меҳрзод Суфиев, Абубакр Шеров, Муҳиддин Асадуллоев, Сунатулло Мусоев, Беҳрӯз Хоҷазода ва дигарон дар ин мусобиқаи бонуфуз Тоҷикистонро муаррифӣ менамоянд. дар шаҳри Дубай, Амурати Муттаҳидаи Араб аз 2 то 13 декабр 23-мин қаҳрамонии ҷаҳон оид ба бокс баргузор мегардад. дар мусобиқа беҳтарин муштзанҳо аз кишварҳои мухталифи дунё ҳунарнамоӣ мекунанд. муштзанҳо барои медалҳо дар 13 категорияи вазнӣ рақобат хоҳанд кард. Тоҷикистонро дар ин мусобиқа 13 муштзан муаррифӣ мекунанд. дар мусобиқа ҳайати бокси Тоҷикистонро мураббиҳо Саидхоҷа Маъмуров, Али Бобоҷонов, Парвиз Аҳмадов, Хуршед Ҷураев ва довар Акмалҷон Абдуллоев роҳнамоӣ мекунанд. тамошобинони азиз, бо расидани иттилои тоза шуморо ҳамкоронамон дар фурсати наздик ошно месозанд. тандурусту пирӯз бошед.